Салом алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, имрӯз мо як квартираи фурӯшӣ ёфтем дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, территорияи Домпечат. Доми 10 этажка. Дом нав шидагия дӯстон. Ҳозир медурем ҳамаша ба навор мегирем, мебинем. кадоме ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед. Бисёр бародарое ки апҳое ки канали моро тамошо мекунанд бе обуна шуда тамошо мекунанд. Шумо хоҳиш мекунем ки обуна шавед ва ҳазур тамошо кунед, баъд онин эхтона дар комментария нависед дӯстон. хоб ноҳияи Исмоили Сомонӣ гуфтем, территория Домпечат, доми 10 этажка, якум этаж под магазинай. наздик хона да магазин, мактаб, ҳама чиз ҳаст, садикам ҳаст. хона уже ремонтш тайёр шудагиай. хонае ки ҳозир мо ба навор мегирем 3 мошинада қарор дорад, ризаш ҳамин тараф. хоб ина подъездш дӯстон. гуфтем ки хона дар 3 этаж қарор дорад, доми 10 этажка, 3 комната, 100 квадратный метр. Подъездш камера наблюдения, дарбу домофон, подъезди лестница, подъезди лифт, две лифт аст, легковой, грузовой, отдельно. ҳозир мерем ба лифт, мебинем дӯстон. ина лифт, ҳозир мебароем ба даруни хона, мебинем 3 мошина. гуфтем хона қарор дорад дар 3 мошина. ду роҳ дорад дӯстон, якта ба ин тараф, якта ба ин роҳ. болош подъезд чи нахили фигура галагено задаги, подъезди кушод. та ҷои роҳи лестницаш бигем. хоб хона ина ростаки дӯстон, пеши балкони подъезд. хоб бисмиллаҳи роҳмони роҳим, медароем ба даруни хона. ростаки калидори калон меша. рост медурем кухня дӯстон. сад квадратный метр, 3 дар хона. даро ҳамаш падзакас, бисёр чизои хонаро зиндаӣ кардаги нестанд, тайёрш кардагиан. ламинат ҳама пол, отопление, супер ремонта. якунги хонаш медароем. пеши дарбичаш нахи кафел кардаги. якунги хонаш. сад квадрат гуфтем, размери хонаро намегем дӯстон. пол ламинат, абой задагиай. болош хеле рамкаи хушрӯ задагиай. ҳар як хона дорад отопление. ин хона бахча бо балкон дорад. балкони калон.
розеткаҳоро баровардаги симои антенна, интернет ҳамаш как надо қоидаги. Калидоро ҳам обои задаги. Медарем ба дуюм хона. Камтар камерада пар мекунад. Хоб хонашам тиреза дора. Болош рамка задаги, фигура, антенна баровардаги, пол ламинат. Сеимги хона дӯстон. Донкне светош чанд намудай. Просто камерада камтар бозӣ мекунад свет. Хоб дута неҷам батарейка задаги, ду тиреза рӯ парои домай гуфтем. На фигура задаги, фигура аҷоиб буд. Инҷа перегородка дора. хонаи калон калон ремонтш тамом шудаги уже. Фақат ҳаме кухни гарнитурш мондаги. Кухни гарнитурам пад закасай. Инами болош мондаги. Ира тайёр мекунам уже. Монем турбои об ҳамаш баровардаги. Кухниям калон. Хоб се хонаро дидем дӯстон. Медарем ҷои ҳоҷатхона отдельно. ҳоҷатхона полни кафел гирифтаги, термик задаги, термикс калон, умывальник, вентилятсия дора. Инҷа ҷои душевой отдельно. Хоб инҷа душевой. Полни кафел гирифтаги, вентилятсия инҷаша. Болош пластик. ҳамаи хонаро дидем дӯстон. Як борга такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, территория Домпечат, доми 10 этажа, 3 этаж хона, 3 комната, 100 квадратный метр, супер ремонт, отопление ҳаст. нархи хона дӯстон $90,000 амрикоӣ. Хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 919 56 56 25. дар ҳамин номеро занг мезанед, маълумоти пурраро соҳиби хона метавонед, чизе ки нафаҳмидем. хоб лайк монед дар видео. кадоме ки бори аввалан дар канали мо омона шавед, подписатсия кунед дӯстон.